барселона замини офтобии форам ва албатта ки дорои дастаи бузурги футболӣ, вале на ҳама кас мехоҳад дар он ҷо бошад. дар ин навор онҳоеро мегӯем ки ба пешниҳоди барселона ҷавоби манфӣ додаанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз шоҳи ассисткорон оғоз мекунем. Месут Озил замоне интихоб байни Реал ва Барселона дошт. ӯ дар интервюи худ қайд карда буд ки интихобаш барои пул набуд, балки ба хотири харизмаи Жозе Мауриньо. Мауриньо ӯро бо пояндоз пешвоз мегирифт, вале Пеп дар Барса бо ӯ салом ҳам намекард. маэстрои олмонӣ бошад, ҳуҷраи випро интихоб кард ва ҳамин тавр Барса пасҳои сеҳрноки Озилро аз даст дод. Озилро бо пушаймонӣ аз даст доданд, вале нафари баъдӣ ба нишон ҳам нарасид. Харри Магуайр соли 2022 ба Барселона ҷавоби рад дод ва хост ки ояндаашро дар Юнайтед дурахшон кунад. ӯ намехост барои мавқеъ рақобат кунад ва хоб дар чамани Олд Траффордро беҳтар шуморид. шояд нарафтани Магуайр ин навбат ба фоидаи Каталониё шуд, зеро ӯ бештар бар зарари дастааш бозӣ карданро оғоз кард. Магуайр ягона ҳимоятгари Юнайтед нест ки Барселонаро интихоб накардааст. Рио Фердинанд нафари навбатие ки ба Каталония рафтанро нахостааст. бо қаҳрамониҳо дар мусобиқоти гуногун Рио Фердинанд ба Барса пайвастанро дуруст нашуморид. Фердинанд он вақт Барса ва Реалро аз ҳама пасттар баҳо медод. дар мавзӯи рад кардани Барселона ҳикояи Лаутаро Мартинес ҳам ҷой дорад. ҳамлагари аргентинӣ имкони бозӣ кардан дар Барселонаро мавсими 2018-2019 дошт. Барса низ пули кофӣ дошт ва омода буд ки 111 миллион евро барои ин трансфер харҷ кунад, вале Лаутаро нақшаҳои дигар дошт. чӣ метавонист ки сабаби рад кардани Барса барояш гардад? ҳамааш бо сабаби як нафар, президенти он вақтаи даста Хосе Бартомеу. ӯ Барселонаро ба кризиси калоне дучор сохт. Лаутаро ва агенти ӯ ба тарзи идораи даста аз ҷониби Бартомеу боварӣ надоштанд, чунки ӯ бо бозингарон муносибати хубе надошт. қарори дуруст аз ҷониби Лаутаро. шумо бовар мекунед ки ҳатто Роналдо ба Барселона негуфтааст? як бор не, балки ду бор Роналдо ба Камп Nou омаданро нахост. бори нахуст соли 2003 вақте ки Роналдои ҷавон тоза худро нишон медод рух дод. сер Алекс Фергюсон оиди ояндаи Роналдо дар Юнайтед бо агенташ гуфтушунидҳо карда буд. ӯ ваъда дод ки бозингар вақти кофӣ мегирад ва ситораи даста хоҳад гашт. бале, ин ҳама ба ҳақиқат табдил ёфт. Роналдо бо роҳбарии сер Алекс тавонист ки Барселонаро дар ҳайрат гузорад. соли 2008 Роналдо бори дигар имкони ба Барса пайвастанро дошт, вале ӯ ба президенти Реал Рамон Кандерон ваъда дода буд ки бо пироҳанҳои мадридиҳо бозӣ хоҳад кард. Роналдо ба ваъдааш вафо кард ва Барселона дигар коре аз дасташ намеомад. танҳо Роналдо не, балки Давид Бекхем ҳам ба пешниҳоди Барселона ҷавоби манфӣ додааст. дар интервюи худ Бекхем вазъи соли 2003 гузариш аз Юнайтед ба Реал Мадридро шарҳ додааст. ӯ дар таътил дар штати Виктория будааст ва шунидааст ки Юнайтед гузариши ӯро ба Барселона матраҳ дорад. Бекхем дарҳол даст ба кор шуда монеаи ин трансфер шудааст. ӯ дарҳол ба Лондон баргаштааст то ин ки вазъро тағйир диҳад. ӯ роҳбарият ва сармураббиро бо ҷавоби неи худ ба ҷояшон шинонд. маҳз ҳамин ҷавоби бозингар гуфтушунид бо Барселонаро нуқта гузошт. ҳикоя он ҷо анҷом наёфт ва Бекхем ояндаи худро худаш интихоб кард. ӯ ба агенташ гуфт ки агар ҷое рафтан лозим ояд, он ҳам Реал Мадрид мешавад. ҳамин хел Бекхем чанд вақт баъд шахсан бо президенти Реал Мадрид оиди трансфер гуфтушунид анҷом дод. дастаи Каталонии Барселона ситораҳои футболиро ҳамин хел аз даст додааст. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.